дар ин дарс тригонометрияро дида мебароем мухтасаран, яъне баъзе қоидаҳо ва мисолҳоро дида мебароем. Яъне тригонометрия худаш чист? Тригонометрия ин дар секунҷаи росткунҷа, албатта ҳама кунҷҳои намебинем, фақат дар секунҷаи росткунҷа. Тригонометрия ин алоқаи байни тарафҳои секунҷаи росткунҷа ва кунҷҳо. Масалан дар инҷо агар ман ба кунҷҳо ном диҳам, инҷо бигзор альфа бошад ва бета бошад. Байни кунҷҳо ва тарафҳо алоқа аст, яъне таносуби тарафҳоро нисбати ба кунҷҳо қоида овардан. Масалан нависем аз рӯи альфа тарафҳоро номбар кунем. Ин албатта ки дар секунҷаи росткунҷа ин гипотенуза мебошад. Гипотенуза барои кунҷи альфа ин тараф ҳамсоя гӯем ва ин тараф тарафи бигзор тарафи АБ гӯем рӯбарӯ бошад. Ном диҳем ба тарафҳо ва баъд қоидаҳои таносуби тарафҳоро нисбати кунҷҳо менависем. Яъне таносуби тарафҳо барои кунҷи альфа рӯбарӯ ба ҳарфи калом тарафи рӯбарӯ тақсими гипотенуза ин ҳама вақт ба синуси альфа баробар мебошад. Яъне қоидаи синуси альфа ин тарафи рӯбарӯ тақсими гипотенуза. Таносуби ҳамсоя ва гипотенуза, тарафи ҳамсоя ва гипотенуза ин косинуси альфаро медиҳад. Тарафи рӯбарӯ тақсими ҳамсоя, яъне таносуби рӯбарӯ ва ҳамсоя ин тангенси альфаро медиҳад. ё ин ки дар баъзе китобҳо тангенс менависад, баъзе китобҳо, китобҳои тоҷикӣ ҳам ТГ альфа менависанд. Таносуби ҳамсоя ба рӯбарӯ ин албатта ки котангенси альфа аст. ё ин ки котангенси альфа ду намуд навишта ҷо дорад баъзе китобҳо. Яъне ин котангенси альфа мебошад. Акнун биёем нисбати кунҷи бета бо ҳамин қоидаро истифода барем аз рӯи тарафҳо. Барои бета тарафи рӯбарӯ ин БЦ мебошад, тарафи ҳамсоя ин АБ мебошад, гипотенуза АЦ. Биёем яко аз рӯи геометрӣ тарафҳои секунҷа номбар кунем. Синуси бета ин рӯбарӯ БЦ тақсими чӣ мебошад? Гипотенуза АЦ. Косинуси бета ҳамсоя барои бета ҳамсоя АБ тақсими гипотенуза АЦ. Тангенси бета рӯбарӯ БЦ тақсими ҳамсоя АБ тарафи ҳамсоя. Ва котангенс ба секунҷа нигоҳ накарда якбора гуфта метавонем ки баръакси тангенс, яъне АБ тақсими БЦ. Ин таносуби тарафҳо нисбати кунҷҳои секунҷаи росткунҷа. Биёед акнун дар мисол, дар амал бинем чӣ хел кор карда мешавад. Масалан секунҷа додагиаем, тарафҳо додагиаем 3, 4, 5 ва кунҷҳои альфа ва бета. Биёед ба алоидагии синус, косинус, тангенс, котангенсро меёбем. Биёед аз альфа сар кунем. Синуси альфа бо якбор қоидаро ба хотир мебарем. Рӯбарӯ тақсими гипотенуза. Рӯбарӯ барои альфа ин 4 аст, гипотенуза 5. Косинуси альфа ин ҳамсоя 3 аст, тақсими гипотенуза. Тангенси альфа рӯбарӯ тақсими ҳамсоя 4 тақсими 3 ва котангенси альфа баръакси тангенс якбора 3 тақсими 4 навишта метавонем. Биёем барои бета ҳам ёбем. Синуси бета ин рӯбарӯ тақсими ҳамсоя 3 тақсими 5. Косинуси бета 4 тақсими 5 ҳамсоя тақсими гипотенуза.
котангенси бета 3/4 3/4 котангенси бета ин баръакси тангенс 4/3. дар секунҷаи росткунҷаи бо тарафҳо қоидаи синус, косинус, котангенси кунҷҳоро ёфтем. Дар инҷо як нуқтаи муҳим аст, як хусусияти муҳим, агар дида тавониста бошед, нақз шуд, яъне набинед. Агар ду кунҷ дар секунҷаи росткунҷа мо медонем ки кунҷҳо, ҷамъи кунҷҳо ба 180 градус баробар мешавад. Инҷа 90, инҷа альфа. Ва медонем ки альфа ҷамъи бета ба 90 градус баробар аст. Агар мо ин хусусиятро дошта бошем, синуси як кунҷ ба косинус дигар кунҷ баробар мешавад. Набинед? Синуси альфа ба косинус бета баробар шуд. Ва косинуси альфа ба синуси бета баробар шуд. Барои тангенс, котангенс ҳамин дуруст аст. Тангенси альфа ба котангенси бета баробар шуд. Котангенси альфа ба тангенси бета баробар шуд. яъне ин дар кадом вақт дуруст аст? Бо як бор дигар такрор, агар ду кунҷ, ҷамъи ду кунҷ ба 90 градус баробар шавад. Мисол, яъне дар секунҷа шарт нест, агар дар дигар ҷо ҳам мисол дида бошем, бинен агар масалан синуси 10 градусро агар шумо донед, гӯем ки x баробар донед агар ҷавобашро, шумо косинуси 80 медонед ба чӣ баробар аст? Ба x баробар аст. Синуси ба чӣ баробар шавад? Косинус 80 ба ҳамон чӣ баробар мешавад. ё ин ки агар шумо донед ки тангенси 1 градус агар ба a баробар бошад, шумо медонед ки котангенси 89 ҳам ба a баробар мешавад. ин буд дар бораи тригонометрия мухтасаран таносуби тарафҳо нисбати кунҷҳо.